Ассалому алайкум бародаро. Мо бахто нафаҳмидам ки мардам маро дӯст медошта. Бахто ман ҳамин чиза ку хов накардам, тозира эҳсос кардам ки қадар мардам маро дастгирӣ кесай. Ма бахто қасам ма видеоро барои паст кардани шаъну шарафи ӯ накардам. Ман тош то ест гуфтам, барое ки ма безор шудам рада ҳамаро фаҳмондан якта. раҳмат барои сторисотон, раҳмат барои дастгириётон, раҳмат ки дабар мен ва ҳамавақт поддержка мекунед. иншаалло ихтимол худаш почувай. бахто қасам ма видеоро барои паст кардани шаъну шарафи ӯ накардам. ман тош то ест гуфтам, барое ки ма безор шудам рада ҳамаро фаҳмондан якта. раҳмат барои сторисотон.